Дадош, ман ба пул диҳед. Барои чӣ? Кошонаи ҳусн рафта, лабамро ботекс кардани Бо ин ҳастам. Чи аст? Ҳозир ҳама карда истодааст ку. Ва ба наздикӣ худаш чизко карда омадӣ ку? Ба наздикӣ як дугонаам ҳамин хел кардагӣ буд, хеле ҳам зебо шудааст, ҳавасам омад. Ту зани шавҳардор ҳастӣ, хабарат ҳастме? Ба ман ту пеш аз туям, ҳозирам, чӣ гунае ки ҳастӣ, писанд аст. Ҳозир ҳама ҳамин хел карда истодааст, не нагӯед? Ба ман нигоҳ кун, боз такрор бошта мегӯям: ман туро он гунае ки ҳастӣ қабул карда, оиладор шудаам. Агар ту дар кӯча ягон кас мана нигоҳ кунад гуфта мекардагӣ боши, ҳамин кора сари ҳамон масъала гап занем. Ин чӣ гуфтани гап? Шукр кун, гуфтани гап. Худаш ҳар доим ҳамин хел дӯсту рафиқ ба, модар ба, падар ба, хоҳар ба, ҳама ба пул ёфта мешавад, ман ба бошад нест. Боз ин қадар гап. Медонаме, ба ту чӣ кор карда диҳамам, ҳар рӯз пул диҳамам, аз тилло хона сохта диҳамам, туи роз карда намешудааст. Сабабаш медонам дар чӣ? Чунки туро ҳам, маро ҳам нақшкаш розӣ карда натонист, бандааш ҳам розӣ карда наметавонад. Мана ин калити сейф, чӣ қадар маблағе ки мехоҳӣ гир, чӣ коре ки мехоҳӣ кун. Ман барои оилам, барои ту низ ягон чизе дареғ намедорам, лекин як чизеро дар хотир дор: инсони ношукрро ҳеҷ вақт розӣ карда намешавад.